Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Имрӯз ма поликлиника омадам. Сад бор шукронаи Аллоҳ, ман худам касал нестам, лекин дар садик, дар группаам як кӯдак касали коронавирус шидагиай. Барои ҳамин группаи маро дар карантинда маҳкам карданд. Ман ҳамчун контактный бояд ки хонада бишинам карантинда. Барои ҳамин ман имрӯз омадам, ки больничный бикушоям. Дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, ки кӯдакотонро эҳтиёт кунед, барое ки ҳозир касали коронавирус дар байни кӯдакҳо бисёр ҳам авҷ гирифтаистай, бисёр ҳам зиёд шидаистай. Уже намедонам, чандум случае ки кӯдакҳо дар садикам хеле касали коронавирус шидаистанд. Агар бибинем, кӯдактон хеле признаки ҳамин касала, признакҳош таспи баланда, ягон кӯдак ай қиртиқдард меқапа, ягон кӯдаки дигар ай шикамдард меқапа, беаҳамиятӣ накунед, даррав духтурда муроҷиат кунед. Ин ҳами хел, дӯстони азиз, марҳамат, навори моро то ба охир тамошо кунед, бо мо бошед. Она работает воспитателем в детском садике. Контакт с ребенком подтвердился с ребенком из группы. Из группы. Да. Ага. Мгм. А из Роспотребнадзора есть бумага, да? Так, что за По поводу карантина по коронавирусу. Да. С 11. А контакт последний у нее 3, 3 августа был с ребенком с этим. Да. Ага. Может, ей лучше завтра подойти, потому что Ну, у меня есть тест в телефоне, там сфотографировала. То, чтобы тест у него Хорошо, положительный. Хорошо, ладно. Мгм. Дӯстони азиз, имрӯз ман бисёр ҳам занаке қобил шидам. Ина, нигоҳ кунед, даиҷа шокакома шуштам, кашол кардам ҳамаша. Инами хел ҳафтоб кардам, унҷо бо стрелка шуштестай. Инаиҷа мусракомо даим қобча мевардорам, мешокда мегирам, метёлкам даиҷа партофтагӣ. Насиб боша, баъд бумирам, корбори хонара мекунам. Хел ҳавоам қа хушрӯя имрӯз, ки роҳат мекунӣ. Намихел ҳавора бин, чӣ қа хушрӯай. Ази чӣ мекунам? Инҷора камтаре хел гир мекунам, мусибат мегирам шо. Хел ба тозагӣ ораем. Шумо фикр накунед, ки мо намекунем тозагӣ. Ина, дӯстони азиз, дар иҷа харид кардак мардак, қати бачам рафта буданд. Чи якта база, чорум база меган, овощная база, амунҷа арзонтарай. Ҳами одамое ки чӣ доранам, хеле ларёкҳои овощи, фрукты мефурӯшанд, ҳамунҷа мегиранд, арзон мегиранд, хай, баъд мефурӯшанд болошта монда. Ина, иҷа харбуза, харбуза будай, иҷа тарбуз, ина, иҷа ҷугорӣ, ҷугорӣ. Насиб боша, ҷугорӣ мепазем. Пиёз як қобча, як қобча, картошка ташта, картошка. Инҷа бодринг гирифтае, ки маҳкам кунам. Албатта, як 20 кило ҳаста, ба хиёл омадем, ба ҳавли мондаша. Инҷа савзӣ, бахона, коробкаи табиша чие, болгарский, болгарский перец. Инҷа баклажан, боиминҷон. Аҳа, Тимошани пайдо шид. Тим, инҷа хеле шафтолуи личак шунидам. Хеле ангур, ангури сурхак, ангури сафедак. Инҷа ба бачама гирифтем ба даринара мара. Помидори худмона хай. Инҷа мондимшон ки сирх шаванд. Инҷа помидор насиб боша, қачи мекунем ба зимистона. Маҳкам мекунем банкода зажарка. Ҳати помидору болгарский вонам хеле. Ҳамашам хеле як обжаривать мекунем, маҳкам мекунем банкода насиб боша. Инҷа боша гӯшт. Гӯшти гов. Инам хеле тоба кардам. Чӣ будай болои дарахт? Ин имрӯз фақат кору бори мо хонада. Ман кору бори хонаро кардам, мардак харид кардая. Салом, дӯстони азиз, умедворам, ки ҳама шумо хуб ҳастед, сиҳату саломат ҳастед. Ман Сабрина, касе ки фуромӯш кардай. Инам имрӯз ман торти муравейник мекунам. Ман ай кор омадам, камтар шалпар шидам, барои мика аҳамият надиҳем. Дӯстони азиз, ман инам тари печеньеро майда кардам. Инам, дӯстони азиз. Коса майдай, пуртофтестай. Ну, на самом деле, пур нестай. Нормальная. О, ду пачкаи печенье ман гирифтам, 400 грамм. Ина, дӯстони азиз. Баъд ман гирифтам имтари сгущенная варёная сгущенка. Сгущенная варёнка. Ина, дӯстони азиз. Баъд дута баночкаям хеле. О, дута баночка. Чанд грамми ман наметавонам. 475 грамм. Баъд, дӯстони азиз, 250 грамм ман мегирам сливочное масло. Инам пачкаи калон 500 граммай, половинаша. О, половинаша гирифтам. Барои крема. О, дӯстони азиз, ина ванилин барои крем, 1,5 грамм. Баъд грецкий орех майда кардагӣ. Ина. Ина, дӯстони азиз. Ози ман мегирам чиро? Варёная сгущенка. Ина меҷада мерезам тари. Шумо наметавонед рецепти моро бигиред. Осонак торт. Ман фақат инами торта мекунам. Барои чойхӯрӣ Сабрина часто мекунам. Барои чойхӯрӣ ба мазза, тари десерт. Дӯстони азиз. Шалпари, Сабрина? Камтар шалпар шидам. Камтар хол дорам. Ҳайчи гап не. Ози торт ман мекунам. Баъд хол мекунам. Барои ки ман ай кор омадам. Холодильник да мемонӣ? О, холодильник да мемонам. Сар мехӯрам торта. Ҳамамон сар мехӯрем торта. Холодильник да мемонам, худаш сар мехӯрам торт. Аҳамият надиҳед, Сабрина шалпара, барои ҳамқо ҳарчи ҳарчи гуфтест. Мама. Холодильник да мемонӣ, впитываться мекунам. Сар мехӯрам торт. Сар мебрӣ, нишон медиҳӣ? Насиб боша. Баъд мехӯрам торт. Коро чӣ хел аст, Сабрина, вазмин нест? Ну так, нормально. Дӯстони азиз. Так. Пока шумо лайк бимонед до видео, подписаться кунед, зангулучара зер кунед, зангулучара, комментарий нағз бинависед. Чӣ хел шумо дар рецепт накушед? Ин рецепта уже ҳама метавона, рецепти тра кадаги биди ку? О, хай, касе ки надидай, ҳозир мебина, мекуна. Баъд, дӯстони азиз, мегирем сливочное масло, прям инамтари мегирем, инамтари. Комнатная температура шидагия? Комнатный шидай, инамтари, камта инамтари мекунем. Баъд сар мехӯрам. Ина, дӯстони азиз, нет. Курот вазми нест, Сабрина, ку нақл ка. Одамон қа нависонданд, ки Сабрина молодец, комментарию нағз нависонданд. Чӣ мегӯӣ одамода? Хайр, раҳмат, калон, барое ки шумо комментарий нағз нависондед, раҳмати. Дастгирӣ мекунанд. Дастгирӣ кардед, раҳмати калон. Мани шуморо дастгирӣ мекунам, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, ина ман торта гирифтам до тарелка, ина ман аралашаш кардам, печенакати крем гирифтам до тарелка. Ози инамтари мекунам, ранги горка ворӣ кардам. Чира мекунӣ? Ози шоколада ай тёрка, ай мелкий тёрка гузарондам, шоколада гузарондам ай тёрка. Ина, ина минҷода ранги муравьё ворӣ мешава. Барои ҳамин ка торт ном дора муравейник. Ина ранги А муравей ба муравейник. тоҷикӣ чӣ мешавад? Не знаю, как будет муравей. Мурча. Мурча, да, точно, я забыла. Я так-то знала. Ман медонистам, дӯстони азиз, ки муравей бо тоҷикӣ мурча мешавад. Просто ман камтар фаромӯш кардам. Ина, дӯстони азиз, инам тари шидак. Хушрӯ бикини, ҷӯшани бикун. Сабрина, насиб боша, саҳарӣ мехеза, бо чӣ мекунӣ? Салат? Салатик. Ина, дӯстони азиз. Так, ина ози ман мекунам чӣ? Ма. Давай. Раҳмат. Ози, дӯстони азиз, ман бо чӣ мекунам? Чормағз. Болоша бо чормағз мекунӣ? О, болошда чормағз мекунам. Камтар измельчаем, камтарак. Чормағз тика бисёр нест. Ина, дӯстони азиз. Ина. Инамтари чормағзако. Ак, Сабрина, кор кардиса, пулу да чӣ мехарӣ? Насиб боша. Телефон. Телефони нав? Да, нав. Пӯшоки мактабӣ намехарӣ? Мехарам. Охир путинский. Путин рӯй мекунад. Путин рӯя мекунад. Путин боботай? О. Охир Россия да Путин 10 000 рӯй мекунад кӯдакона. Касе гражданин Россия, я? О, касе ки гражданин Россия, Путин рӯй мекунад. Ну, конечно, гражданин России. Ягон ай Африка телефон мекунад, алло, Путин, мада пул рӯй мекунад. Рӯй намекунад итари. Путин тида давно рӯй кардагия, ти дарак надорӣ. Как так? Почему я не 2 знала? августа уже рӯй кардагӣ буд. А как? Я не знала. Хеле. Ничего себе. Ну, мы на эту деньги на Ай форму 6-сола купили. то 16-сола ба хиёлам. Да. Талабои мактаб да. Рӯй мекунад Путин. Ина, дӯстони азиз. Ина, тортики мо тайёр. Ина. Биёен. Ҳозир холодильник да мемонемаш. Биёен, дӯстони азиз, тортхӯрӣ. Ина сари мехӯрам, торт ма мехӯрам, ҳамон кати мехӯрам, кати хонагиам. Шумо не биёен, бихӯред. Сари баъд нишон Кати медиҳам. Чӣ меҳмонмон, меҳмони мо сюрприза барои шуморо. Оли мо намегем, ки меҳмонмонай. Баланд гап зан. Оли мо намегем, ки меҳмонмонай, а шумо комментарийда бинависен, ки меҳмонай. Ну, как вы думаете? Угадать кунед. Да, угадать кунед, да. Ина, дӯстони азиз. Хай. Хай, дӯстони азиз.